Ҳаракат кун човандоз, мараи поёнда ҳаракат кун. Мараи поёнда ҳаракат кун човандоз. Эх, хуш ба ҳолат. Қамчин дамон ҳаракат кун мараи поён. Э, қаншазана. Анаму човандоз қаншазана. Ҳалол. Байрақи болода мегзаронӣ. 150 сомонӣ аз номи раиси Амиралӣ, якта қолини 6 ба 4 аз номи ҷамъияти деҳоти Элоко. Эх, хушбаҳо. Ҳаракат кунен човандозо. Якта қолини 6 ба 4, як мана ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, Идибек чувандоз бо аспи Ҳоҷи Шералӣ, асп бо номи Қизили Девона. Чувандоз, ҳаракат кун, асп русия. Чӣ гап, ака, чӣ гап? Генка буд, Генка. Ака, чӣ гап, мара бугӯ, акай Лӯтшо. Э, қантазан. Генка човандоз, ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоко, бисёр меҳнатои худкарди қантазан. Яло бекора. Шомади, ака. Шомади. Ручка, ручка, ручка. Хушбаҳолат. Ручка, ручка. Човандоз, суворшав, ажноса калон мемонем. Ручка. Суворшав, ай поён ажноса калон мемонем. Ҳавори поёнда 50 сомонӣ пул дорам. Мана маъракада бо эшони Абдуманон аз деҳаи Элоко пири кор иштирок доранд. Аз номи кулли мардуми ноҳияи Файзобод бобои Ҳоҷи Абдуманона хушомадед мегӯем. Хушомадед, ака, хушомадед. Ҳамаи ин маъракаҳо медонам ба дастгирии шумоа. Қандто назане, хуш ба ҳолтон. Акай болода намоён карда мегзаронӣ, аз номи раиси Амиралӣ 150 сомонӣ пул, аз номи ҷавонони деҳаи Элок дута қолини 6 ба 4, якта не, дута қолини 6 ба 4. Мана поён бурдагӣ човандоз Афзалшо човандоз, ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоко бо аспи, бахшиш, деҳаи Муминобод бо аспи худаш 50 сомонӣ пул ҳалол кард. Қантазан Афзалшо човандоз, ноҳияи Файзору. Бачаам кенгуру набошад, молодец, двойник и кенгуру. Хуш омадӣ, Афзалшо човандоз. Байрақи болода намоён карда мегзаронӣ, аз номи раис Амиралӣ 150 сомонӣ пул, аз номи ҷавонони деҳаи Сарой, деҳаи, бахшиш, Элоко дута қолини 6 ба 4 дорад. Ҳаракат кун, човандоз. Биё, бовоишон пешим метавонӣ бурмонда. Ҳаракат кун, човандоз. 150 сомонӣ пул, ду сар қолини кори калон. Ҳаракат кун, ҳаракат кун, Генка човандоз, ҳаракат кун. 150 сомонӣ, ду сар қолини кори калон. Ҳалол бофи. Ҳавори поёнда ҳай мегирӣ, солимта мегирӣ, човандоз. Ҳавори поёнда 50 сомонӣ пул дорад. Баха. Мана аз номи раиси Амиралӣ 150 сомонӣ пул, ду сар қолин аз номи ҷавонони деҳаи Элок буд, ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоко, Генка човандоз. Охир номи асосиш чия, изо мекашед. Баҳрулло човандоз бо аспи акай Лоиқшоҳ, асп бо номи Дурахшон, хуш ба ҳолат акай Лоиқшоҳ. Тантазан. Ҳавори поён 50 сомонӣ пул дора. Ҳаракат кун чувандоз. Чори сиркай кори калон дора. Мана ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Идибек чувандоз бо аспи бо Идибеги дигарӣ. Мо чанд Идибек дорем. Аз ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой ҳалол кард. Қантазан Идибек чувандози деҳаи Сарой. Хуш ба ҳолат. Боби эшон метия солим шуд. Бача акай Шерали ҳоҷӣ. Додари Аҳмад. Бехабар намон чувандоз. Марай болода намоён карда мегзаронӣ. Якта чори сиркаи кори калон. Ҳаракат кун чувандоз. Як сар чори сиркаи кори калон дора. Ҳаракат кун чувандоз. Ҳаракат кун байрақи болода, ҳаракат кун чувандоз. Байрақи болода мегзаронӣ чувандоз. Ҳаракат кун, ҳаракат кун чувандоз. Раҳмадина. Якта чори сиркаи кори калон дора, байрақи болода мегзаронӣ чувандоз. Раҳмадина. Нашуд. Раҳмадин чувандоз бисёр меҳнати хуб кардӣ. Байрақи боло бекор. Ҳавори поён. Акай Лоиқшоҳ, як бор иҷа биё, як бор иҷа биё. Рага, рага, рага. Байрақи боло бекор. Ҳавори поён даҳа мегирӣ, солимта мегирӣ чувандоз. Хуш ба ҳолат. Ҳавори поён даҳа мегирӣ. Ҳаракат кун чувандоз. Қанчин давом. Ака, ҳамунҷа метавонӣ эълон кунӣ агар имконият бошад. Чувандоз, чувандоз. Ҳаракати чувандоз ҳавори поёнда ҳаракат кун. Акай Лоиқшоҳ, биё ҳал кун ки иҷа дута даъвогӯ ай. Оста, ки ай? Ки как? Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Баракатулло чувандоз бо аспи шодравон бовои Сунатулло ҳалол кард. Қантазан асп бо номи Кабутар. Хуш ба ҳолат Баракатуллои Сарой. Ҳамун чувандоз ҳалол. Байрақи болода 200 сомонӣ пул. Аваз чувандоз ҳалол. Байрақи